ва духтарако нигоҳ кунед, супер акция рафтестай. Инам хеле двойкои фасони лён медонен ҷансмай 70 сомон. Размерои вая подросткови подросткови размерам хушрӯай материалаш сабукак марама чанд та расветка дора 70 сомон. ина духтаракои харобакам гиранд, духтарои калон мешава, леки ина бисёрш хеле подросткови. Хулоса нархи беҳтарин 70 сомон. Мана инаму чабинен инч бо калон будай диден духтаро 70 сомон. И хеле нарх ягон ҷода нест. Расветкоша бинен чихе хушрӯ ва иша бинен иш бо дига модела. Ина 70 сомон духтаро ё борои қиматиян ҳози акция рафтестай 70 сомони арзон кардагиан, шуна 70 сомони кардагиан биёен бихарин. Ина духтаро инаи двойкаям 70 сомон. Доставка доран. Омада натонен инами нависен шуна. Ина диден чихе хушрӯай доставкатон мекунан. Агар омаданӣ бошен биёен 102 микрорайон даян. Тройкачара хушрӯгиша диден иям 70 сомай. И қафасонайра бинен подростковида духтаро 102 микрорайон рӯ ба рӯи родоми 3 назди супермаркети сомон. Мана ина диёра диден чихе фасонай двойка подросткови. Ина беҳад хушрӯ, нархку арзони арзон 70 сомон. духтаракои хушрӯ, як нуқтаи савдора ма шумода тавсия метиҳам, ҳатман биёен, бурд мекунен, бовар кунен, аксияи грандиозни рафтестай ҳама чишон арзон кардагиан. ҳози суроғара мефаҳмонам, нигоҳ кунен 102 микрорайонай рӯ ба рӯи родоми 3, яъни родоми 3 аз раҳи тараф нигоҳ кунен супермаркети сомон. бар яънеми супермаркета дидена анами нуқтаи савдо бовар мекунен. рюкзакои фасон, сумкои хушрӯ 50 сомон шудагиай. Двойкачои подросткови аҷоиб фасон медонед чанд сом? 70 сомон. Ана баъд платьёи фасони подросткови 50 сомон шудагиай. Куртои занонаи хушрӯи итальянка 100 сомон, 140 сомон шудагиай. хулас ҳама чишон арзонай. беҳад борошон хушрӯай, интихоб зиёдай. марамат нависен шуна бо пура мефаҳмонантуна. ира бинен духтарако чихе рюкзакои фасон ёфтум барои фарзандои шумо. аҷоиб хушрӯчай, кожашам аҷоиб хушрӯай. нигоҳ кунен рюкзакай касседа дар корай марамат 50 сомон ҳамаги бовар мекунен 50 сомон. хеле нарх ягон ҷода нест. ина моделои новинка 50 сомони касседа дар кор духтаро интихоб кунен. дар равакак доставкатон мекунанд. фасони шадиден хеле банди пуштакиам дора. хулоса рюкзакчай беҳад фасонак, нархаш 50 сомон. се та расветкаи хушрӯ дора. касседа дар кора интихоб кунен. рақамашон ҳаст дар рӯи экран, нависен, дар ва как доставкатон мекунанд. омаданӣ бошен биёед 102 микрорайона назди супермаркети сомон рӯ ба рӯи родоми 3 мешава. марамат биёен иҷада буракушон хушрӯ ҳама чӣ доранд. биёен бо аз наздик мебинен. леки омада натонен чӣ хеле гуфтам нависед чуна ана миёра доставкатон кунанд. и хеле нархҳои ягон ҷода нестай. ира бинен охи моделакои фасони хушрӯ 50 сомон дар Зарина шоп. ҳози ма шумода як бора как нишон тиҳам. ира бинен духтаро 50 сомон инами намудако. инаи тиграфукаша бинен бо чихе хушрӯчай. борошда гап нест. марҳамат касседа дар корай. анам хишлӯбкои фасон Зарина шоп да нависен доставкатон кунанд. ё ки биёен 102 микрорайона 102 микрорайон рӯ ба рӯи родоми 3 назди супермаркети сомон даян. мана шлӯбкачора ден сангча дорош аста, бе сангчаш аст. хулас чанд моделе ки дидестен ку ҳамаша барои шумо 50 сомонӣ кардагиан. духтаро доставкаям доран. омада натонен нависен, дар ва как шумода доставка мекунанд. беҳад борошон хушрӯ духтаро. ира бинен и цветчам чихе фасонакай. ира бинен шлӯбко ишаишта хушрӯ, ишаишта хушрӯ. ҳамаш ира ина сангчора ден чихе хушрӯай. ҳамаи ҳамино нархшон ҳамаги ами 50 сомонай барои шумо. рақамо ҳастай доставка хоҳен нависен духтаро. дар ва как шумода доставка кунанд ё ки биёен аз наздик бинен. як магазин ёфтагимтона духтаро ҳатман биёен. и хеле нарх ягон ҷода нест. нигоҳ кунен куртои фасон 100 сомон шудагиа. ина 180 сомон курта 100 сомон. ҳози ма шумода ана ина мучабо нишон метиҳам. биненда пешакош сангчадор аҷоиб хушрӯай. ира бинен 100 сомон ягон ҷода и нарх нест. леки ин нуқтаи савдода ҳаст. материалашку гап нест. беҳад хушрӯай 100 сомони. духтаро доставка доранд. марҳамат нависен, доставкатон мекунанд. ё ки биёен 102 микрорайон даян Зарина шоп духтаро. 102 микрорайон рӯ ба рӯи родоми 3 назди супермаркети сомон.
ана ира бинен охе ира бинен духча хича чиха хушруай ина паплинакой оригинал 100 сомони духтаги тайёр мегирен махшто манам качи омадаги мина ҳалака интихоб кардан хушру 100 сомон кадомеша мегирен духтаро 100 сомони глошам фасонай духчам хушруай бо инам хе ки садораки фасонак доставка доран омада натонен ҳамин нависен дарава как шумода бурда доставка мекунанд иҷада борои фасони арзон бисёр духтаро на танҳо кирта балки материалам ҳастай ина сумкаям ҳастай попшиам ҳаст хулас ҳамаи чӣ доранд арзонаямай бурошон акция боз ҳам акция тамоша бино нигоҳ кунен дар зарина шоп ана мехе платишкои фасонак 50 сомон шидагиай бовар мекунен размерои подростковиам аст баъд духтаракои харобак даям мешава марҳамат 50 сомони и намудошам 50 сомон мана платьяи пӯшидагишам да маникен буд ку ваям 50 сомон ира бинен бо цветаш чихе хушрувай 50 сомон беҳад фасонай мана иша бинен духтаро иқа фасонакай 50 сомон на духтаги тайёрак иқа материалош фасонай ҳарирая материалош заринашоб дай намино 50 сомони шидагиай мана и духта бинен ина 180 сомон айнами кирта бовар мекунен лекин заринашоб ира 50 сомон кардагиай марамат биёен 102 микрорайон даян тамошобино рӯ ба рӯи родоми 3 бари супермаркети сомон марҳамат зарина шоп рақамошон ҳаст агар ки омада натонен ку духтаро бинависен доставкатон мекунанд мана беҳадам хушрӯ баъд анаи футболкачиоша бинен футболкаи зулайхора мана оригиналое ки 100 симай ку ина марҳамат дар зарина шоп и медонед чанд сом 50 сомон духтароям подросткови мешава беҳад хушрӯва ина чанд расветка дора бисёриҳо ҳози модашдаги бисёриҳо аз замино мегиранд ина марҳамат 50 сомони шид биёен харидорӣ кунен омада наметонен чи хеле гуфтум бинависен шуна дар ва как шумода бурда мерасонанд духтарако нигоҳ кунен кашкои оригинали якм сорти дубай 150-180 буд марҳамат заринашоб да акция рафтестай 100 сомон кардагиан кадомеша мегирен 100 сомон и сангша бинен охи чихе хушрӯ задагиай материалашко аҷоибот хушрӯай ина марҳамат ҳамаи цветош ҳаст ман шумода нишон метавам дар кортон боша интихоб кунен дар ва как бурда шумода доставка кунанд ина сангчаоша диден оригинал ира бинен иша ишда хушрӯай иша ишда хушрӯай беҳадам фасонакай нархошон 100 сомон кадомеша гирен 100 сомон иҷада дигар намуди шарфоям доранд нумол шарф ина чизе дар корайтона марҳамат нависеншона доставкатон мекунанд иҷада бо арзоношам аста шарфо диден шарфу румолои 50 сомону 40 сомонаям доранд 102 микрорайон даян рӯ ба рӯи родоми 3 бари супермаркети сомон марҳамат ҳама намуди шарфора бо нархи арзон аз анами нуқтаи савдо метавонен пайдо кунен ҳафтсангои оригинал духтарако нигоҳ кунен чихе хушрӯвай паплинаш оригиналои хушрӯ нархошон 100 сомон шидагиай марҳамат касседа дар корай иҷа тамоми намудаш ҳастай ҳам дубайски ҳаста ҳам доингш ҳастай ҳам итальянка ҳастай хулас глош глои фасони эксклюзив мана марҳамат иглчамайдара бинен чихе хушрӯвай ина инамуча бинен бо чихе фасонакай ҳамаш сангош оригиналай пурра задагиай нархаш 100 сомон як либосаш 100 сомон марҳамат духтаро касседа дар кора ями интихоб кунен дар ва как доставкатон мекунанд ё ки биёен 102 микрорайон рӯ ба рӯи родоми 3 бари супермаркети сомон мана марҳамат нархошон 100 сомон иҷада дигар намуди материалоям ҳастай марҳамат материалгир бошен ҳатман биёен аз наздик як бора как борошона бинен ина иҷа нигоҳ куненда итальянко чихе хушрӯвай духтаро оригинало сангошам пурра задагиай ҳамаи цветош ҳастай нархошон чи хелай 250 сомон ана баъд болора бинен ана ино 150 сомон баъд ана иноша бинен ишам 150 ина ҳамаи цветош ҳаст духтаро материалам материалои хушрӯ доранд киртаям детскиям чизе дар кортон боша бовар кунен нархошон арзонай як бор бо биён хитон муқоиса кунен бинен нархора анамин намуд плашовочни бурко ҳози мода шидагиай ҳози ҳама мегира беҳад хушрӯвай барои кӯдако гиренам қа хушрӯвай сабука кайда тобистонда ба ҳазур мепӯшанд нархошон медонен акция шидагиай 60 сомон ё 100 чанд сомон ҳози акцияда 60 сомон
дар заринашоб марама дар кортон бошад духтарако интихоб кунен то размерои подростковира размер ҳастай интихоб кунен дастафкатон мекунан ё ки биёен рӯ ба рӯи родоми 3 102 микрорайон бари супермаркети Сомондаян. Марҳамат. аз акция қафо намонен духтаро нигоҳ кунен ин амхе киртои фасони паплинака и духти ира бинен моделша бинен чихо хушрӯбай акция кардагиан дар заринашоб 140 сомон бовар мекунен ана иҷада бо тигрёвкаҳои двойка ҳастай иёшам бинен чихо хушрӯ брукошон кати клёшои кушотай брукош инчунин анамхел ва ёш ҳастая киртарубашка иноям амхел кадомеша мегирен 140 сомонӣ беҳад хушрӯй ҳам материалаш ҳам духтуш и бо итальянкаи духтаро оригиналаш марамат 140 сомон каседа дар кори аз рӯи нами навори интихоб кунен дарава как доставкатон мекунан ё ки биёен 102 микрорайон рӯ ба рӯи родоми 3 назди супермаркети Сомон. Марамат анаи тигрша бинен бо чихо хушрӯбай итальянка духтаро диден 200 чанд смаяй акция эълон кардагиан 140 сомон бурд мекунен интихоб кунен духтарако дарава как бурда расонантона.